ассалому алайкум дӯстони азиз, созаи назарин саломатиятон хубай? Боз ҳам як навор пешниҳод мегардад аз бозори Корвон, тарафи пажарка байни якуму дуюм дарвоза. Инами 112 магазин беҳад киртои фасон овардагиян. Аз ҷа ман аллакай чанд бор шид навор мегирам. Ҳозир шумода якта ба якта нишон метам, нархоша гап мезанам. Беҳад моделҳои фасон доранд. Ана сар мекунем аз ипекои новинка овардагиян духтаро. Марҳамат, ина саббукак аҷоиб хушрӯ. Нархшон 550 сомоная бо арзон мешава. 550 сомоная бо арзон мешава. Моделошта гап нестай духтарако. Ози бо дигар моделошам ҳамаша нишон метиҳан якта ба якта. Бинеду метонен омада ай пеш пушида интихоб кунен. Ина фасоноша бинен мана аҷоиб хушрӯ доставка доранд. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран духтаро. Барои доставка бо ҳамроҳи худшон ҳам суҳбат шавен. Мана бинен духтарако, ина инош бо хушрӯчаян. Марҳамат, беҳтарин модело бо нархҳои хуб пешниҳоди шумо гаштагиай. 550 сомон ипекай. Бо як бор биёен, гарден бозора, бинен, муқоиса кунен, баъд метонен харидорӣ намоен. Ина ёш бо ҳам қиматилалакош фасонай духтаро. Сабукакан, мана бинен, ай пешам нишон тим. Ира бинен материалша чиқи хушрӯай, мулоимай. 550 сомонай бо арзон мешава. Ина расветкаҳош, моделош хушрӯй ба духтагиай духтарако. Ана и тараф да боша аллакай 300 сомонаҳоша. Ана и моделҳои 300 сомашам бинен чиқи фасонак. 300 сомон. Аз ино бо дигар ангошам ҳастай. Мана зарду кабуд ҳозир нишон метиҳанд. Аз иноям метонен ки харидорӣ кунен. Марҳамат духтарако. Мана ёша бинен. Размеро чӣ хелани ёра? Размеро ҳаст. Ҳамаи размер бидай, чи размери калон, чи майда, кадом размери дар корайтона. Ба ҳазур духтаро биёен, ай пеш бинен. Ана бадени ин модела бинен духтаро. Папилнакашам ха хушрӯвай. Духчам стили турецки духтагиай. Нархаш 300 сомон бо арзон мешава ё? 300 сомон бо арзон мешидай. Як маротиба духтарако омада ай пеш борошуна тамошо кунен. Ана ин модело чанд сомон? 300 сомон буда ина моделошам бо арзон мешава. Ина хушрӯ духтагиай. Бадани қисми болора бинен духтаро. Ина глянский пеко чандан? Ана ин моделош 700 сомон оригиналоша. И тараф чи? И тарафаш 800 сомон. Ана инчунин инайра бинен. Ёям 300 сомона? Ино 300 сомонай бо арзон мешава. Духтошон духтои оригинал. Ина бо як бор бинен омада. Хитон ҳам материалша, ҳам духча. Баъд метонен харидорӣ кунен. Иҷа духтаро вариант бисёрай. Мана ина ин моделшам бинен. Киртошона ҳамашам хе чинда овардагиян. Беҳад моделакои фасон. Мана паплинакан. Ира бинен 300 сомон бо арзон мешава. Ина духтарако, ина ин моделша бинен чи хе хушрӯ. Ина ма михе 300 сомон бо арзон мешава. Ана баъд размеро ҳамаш бидай. Ана баъд духтарако и тарафда бо ҳаст дигар модело. Иноша чанди кардагиен? Ина и тарафа? Ана духтаро, ино ҳамаш ина 300 сомона бидай. Мана бинен духтаро киртои хушрӯ доран. Ё аҷоиб фасон. Материалаш оригиналай, белмандои оригиналая. ғавсакаки хушрӯ качестваш. Мана чандта расветка дора. Иноям амхе 300 сомон. Мана бо биёен духтарако ай пеш тамошо карда метонен ки харидорӣ кунен. Ина ин моделоша бинен бо чихе фасонакай 300 сомонӣ. Ана баъд арганза овардагиян. Арганзаотон чанд сомай? 750 ина хеле киртои арганзаи хушрӯ овардагиян. 750 сомонай бо арзон мешава. Ина хоҳишмандо омада ай пеш тамошо карда метонен харидорӣ кунен. Ана баъд платьёи хушрӯ доранд. Ино чанд сом гуфтен? 550 сомон. Мана саршавии наворумда бо даманикен буд. Дида буден чихе хушрӯ буд. Ина 550 сомон патклад дора. Маҳкамаки хушрӯ. Размерашон чанда ёра? Размерош стандарт будай духтаро. Мана баъд қисми болора бинен абаяҳо арзон шидагиай ҷада. Чанди каден абаяҳора? Абаяҳо
600 сомон. 600 сомона абая доранд. Мана кори дастиай ҳамаш беҳад абаяҳои хушрӯ. Мана духтаракҳои азиз, як бор дигар такрор мекунем. Иҷа бозори Корвонай, тарафи пажарка, байни якум дуюм дарвоза 112 магазин. Омада аз назар гузаронен борошона. Моделҳои беҳад хушрӯ доранд, куртои фасонак. Мана бинед чӣ қадр фасонанд.